ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ма охири моҳ, яъне вақте ки дар ширкати атомӣ одамо звания мегиранд. Духтарако, дар ширкати атомӣ кор беҳад осон аст. Дар ҳиҷа дар як моҳ шумо метавонед як бора 2 званияро бигиред. Ина имрӯз аллакай духтаракои мо звания гирифтесиян, табрикшон мекунем, мастеро, полумастеро тайёр шудесиян. Шумо низ метавонед қати мо ҳамроҳ кор кунед. Дар муддати кӯтоҳ ойлики 100,000 рублада бибароед духтарако. Рақаму дар рӯи экран оиди кор бинависе. Борҳо ма шуморо фаҳмондагим ки ин ягона ширкате ҳастае ки шумо расход намекунед, яъне ҳар моҳ харид надора. Ҳар моҳ шумо харид намекунед, балои личнитон ҳеҷ вақт намесӯза ва беҳтарин шансора додагия, яъне расходи кам ва даромади хела хуб. Шумо низ агар хоҳед ҳамроҳи мо кор кардан, рақамо дар рӯи экран духтарако бинависед. Спонсорҳои мо одамое ки 1 сол, 1.5 сол пеш кор кардагиан, бовар мекунед дар як моҳ то 300,000 рубл кор кардесия. Мумкин шумо бигӯед ай куҷо, фақат барои тавсия. Реклама чизи қиматтарин духтарако. Шумо одамои наздиктон та маҳсулоти ҳамин атомиро реклама мекунед ва барои ин пул мегзарона ширкат шумода. Барои ҳамин ҳамроҳи мо дуроя кор кунед, беҳтарин корай, олики нағз дора, пушаймон намешавед. Подписчико, ма обратно купон даём. Когда мегуфтад куҷа гелос мехарам ку? Ай гелос гуфтам, вот айҷайсо. Юра бине, якта, дута, сета. Асосан Дилафрӯз пакет бардорӣ омадагиай. Бай мара баргуфт, ман чӣ мекунам гуфт? Пакет мебардорам, анде ма брамина. Ин пакет бардорӣ омадагиай. Арбай бефтар. Анде биём гуфтада, мегум мо ҳамҷа ягон чӣ мехӯрем мемонам. Ана гуфтам ки ай гелос Дилафрӯз мега ки кадом дугона ма шиносиш дар чандум дарвоза. Даҳум дарвоза гуфт. Ин мошина бине. Хулоса мо барои ҳамин бам даҳум дарвоза гӯё ки омадем. Ана ирӯз мо бояд хе ба дуруни корвон бигзарем, барем яда чизи тозон аз заказ кардагим. Ай складаш бояд бигирем. Пага якми сентябр. Короче, найджа ҷои костюм омадем, сезони шараф. Мада вообще хеле мақнаса киса чӯшмта бировадагику. Мо шарафта строги гирифтем. Галстук, палстук надора. Ҷои обув омадем. На шарафта чӣ гирифтем? Созая? Дидим. Туфлиш гирифтем аямҷа. Инамҷа ҷои тасмаҳо будай. Яна гала. Инай тариш гирифтем о? Охир гирифтем? Сисим и дастма хои. Не ҳама мегӯям тарбо. Дастма нагирифтем бо мо, сисимаш гирифтем. Бо шуручен шикамушка до. Хариди шарафам ам қашидагда костюмуш 300 сум, 320 гуфт 300 дод. Курта туфли ана носки 180. Тасма 30 сомон. Майка галстук 25 сомон. Ам қашидхай бо ам 100 сум дига да дафтар ручка ам кали чизо. Ма гуфтам чизои необходимитон агирен ози. Баъд вай мекунем, бо мегирем. Омадем мохито клубничный ҳама гирифтем. Беғарзаи Дилафрӯз. Анака поликлиникаи инами чӣ бояд мо бурем? Поликлиникаи зебушка. Формаи 86 барои коллеҷи Маша. Барои ки центр нарем гуфтем хаби анҷа бигирем. Дӯстони азиз, ҳам хамон доштем, бефараштем, офис омадем, регистратсияро бинем, агурза салоне, ҳамачи алдараш балдараш. Орез дила Маша. Администратормон то рӯзи душанбе выходной додагием, кӯдакош садик мактаб ҳама коруша бидкана гуфтем. Барои чӣ ма мегум? Мо вайда бисёр выходной метием. Барои чӣ ма бисёр выходной метием? Шояд духтаро, барои ки ма худам вақте кӯдако майда буд, кӯдако ки яками ман Дилафрӯз, Харочи Маша ино ма худам дар вазорати фарҳанг кор мекардам. Баъд бовар мекунед то дер мекардам.
проблему پیش اومد. کودک استشام اقدال بر سادیک بر یو سادیک میرفتن. بعد ماش دیلافروز قطع شرف نیان کدام داگه و جمعه удобно شدگه وقت. برای سایما زنگ کودک دان خم ترسید جواب میپرسیدم کلون بود زنگ. و بسیار وقت مرا جواب میداد پالایشی من میدرامد بر وقت جواب میدادم خالی برای ما هم چون زن میفهمم که بسیار کار دارن و دم و غیر کاری کارخانه مثال و یکم وقتی هست که نیم خدیم که و یارو جواب چی کار خونگیشون قطعی تیپا درس پارس توی کودکوشون هم خیلی برای که شوشون میسکنده مرا فقط میگه چون میکنی کار میکنی قدر پرابلم داشت یا پوچه دایس برای ما کم کم администратор ма баловат мекунем ҷавоб додагим ча рӯз чандшанбе панҷшанбе ҷумъа ҷавоб додагим ча рӯзи душанбе мебиёяд кор фаҳмиди анам хеле дӯстои азиз аз мо пиццара мехӯрем стотез бо омадем хона дасе одами тозона регистратсия кардем омадем дилафрӯз ма да гул хари гул 50 сомонай ма мегӯм мау дада муаллима пулам метир хурсанд мешавад чем гул Не, и бошам ада гул харим. Любимое место Дилафруз омадестем. Бо айҷа мебуроем ку чӣ доштам ҷа. Подписчикош. Ҳамин лестница боло мебуроем ки сар мешав. Дилафруз я? Аҷ мама. О, фуршако. Намехарам цвети. Ҳавли прицвети, ман букет мекунам. метонум дӯстои азиз хулоса харидои мактаба тамом кардем худо ба шукр ами точкаси 1 августа тамом кардем ананаси пага уже ҳамаш мераванд дарсошон қати айпай дарсошон мемона равшан қати исфандиё анамихе талабо бисёр шаванд проблемашон бисёр мештада иша мекунем успена мекунем уша мекунем ҳай қариб ки корора тамом кардем охирон корвонравимон барои кӯдако ба фикрам ҳамин рӯз буд ҳаминҷа дига ҷамъбаст мешавад корвонравимон барои талабаҳо да ата корвон бигем мо постоянно мерем бори тозона мо ай корвон мегирем да склади рафт мегирем аммо техникаҳои тозона ана дига ҷонмон камтарак халос шидай кӯдако бо айпай корбори худмон мешавем насипага гиселшон кунем адаптироваться шавам бо да ҷои нав дилафрӯз синфи 5 мегзара уже синфи болоӣ сол мешава хай шараф ҳамун малимашдай маша вообще ҷои нав рафтестай намедонам ва чӣ кор мекунад оҷа дина халат харид 160 сомон халат гуфтан ка харидем ча халат ана бо то халата пулшанати шартномара пулшанати дарсода иҷозат намедодианд так биёд будрон хулосанам хали дӯстони азиз хай бо влогои ояндада насиб навигариёра мебинем